Хадамоти алоқаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 6 моҳи соли 2022 баргузор мегардад. Хушомадам. Дар нишасти имрӯзаи мо намояндагони 13 намояндагони воситаи ахбори омма иштирок дорам. Муҳтарам рӯзноманигорони мо, роҳбарони зерсохторони хадамоти алоқа, реҷаи кории мо аз ҷониби муовини сардори хадамоти алоқа Атоев Иломҷон Ҷавович маълумотномаи пешакӣ оиди фаъолият кӯтоҳ ба шумо имрӯз мегардад ва баъди ин мегузарем ба саволу ҷавобҳое, ки аз ҷониби шумо матраҳ мегарданд. Хадамоти алоқаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи алоқаи барқӣ ва дар бораи алоқаи почта, низомнома дар бораи хадамоти алоқаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 меи соли 2011 тасдиқ гардидааст, ки муносибатҳои ҷамъиятиро дар соҳаи алоқаи барқӣ танзим карда, асосҳои ҳуқуқии идоракунии фаъолияти соҳаро муқаррар ва салоҳияти мақоми идоракунии давлатӣ, танзим ва назорат дар соҳаи алоқаи барқӣ, инчунин ҳуқуқу ӯҳдадориҳои субъектони соҳаи алоқаи барқиро муайян менамояд, фаъолият карда истодааст. Мутобиқи нишондодҳои асосии иқтисодии корхонаҳои зерсохтори хадамоти алоқа дар якҷоягӣ бо операторон ва провайдерони хусусӣ бармеояд, ки дар ин давра аз рӯи ҳисоботҳои пешакӣ даромади умумии сохторҳои соҳаи алоқаи барқӣ ба маблағи 1 миллиарду 660 миллиону 580 ҳазору 723 сомонӣ расонида, нисбат ба соли 2021, ҳамин давраи соли 2021, 112,2%-ро ташкил намудааст. Ҳаҷми хизматрасонии алоқаи барқӣ ба аҳолӣ 1 миллиарду 292 миллиону 648 ҳазору 807 сомониро ташкил намуда, ки нисбати соли 2021 114,2% мебошад. Миқдори муштариёни имтиёздор дар шабакаи телефонии Ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Телеком, иштирокчиёни Ҷанги Бузурги Ватанӣ ва ба онҳо баробаршуда муайянони гурӯҳи як ва ду 7552 нафар мебошад. Хизматрасонии алоқаи барқӣ дар ин давра ба шахсони имтиёздор ба маблағи 240 000 сомониро ташкил дод, ки он аз тарафи буҷети давлатӣ 240 000 сомонӣ пардохт карда мешавад. Саволҳо оид ба фаъолияти хадамоти алоқа дар самти алоқаи барқӣ ва интернет дода шавад, чунки вазифаи асосии мо ин ташкил намудани хизматрасонӣ дар сатҳи баланд, алоқаи барқӣ, интернет ва вобаста ба системаи алоқаи мобилӣ равона карда шудааст. Дар бораи ворид намудани таҷҳизоти гаронарзиш ба кишвар ва ба ин васила беҳтар намудани сифати интернет суҳбатҳо доштам. Мехостам пурсам, ки ҳамин тасмим то куҷо амалӣ шуд ва дар чӣ ҳол қарор дорад ва оё бо амалӣ шудани он сифату суръати интернет беҳтар шуд аз рӯи он арзёбиҳое, ки шумо доред? Саволи дуюм дар масъалаи он аст, ки ахиран дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳудуди як моҳ интернет қатъ буд. Ин сабабаш маълум, қаблан шумо гуфта будед, ки далелаш ин тадобири амниятӣ аст, вале мехостам як чизро пурсам, ки оё, масалан, тӯли як моҳе, ки ҳамин интернет қатъ мешавад, ҷуброни зарар барои сокинон аз кадом ҳисоб пардохт ва пешбинӣ шудааст? Масалан, афроде аст, ки интернети, масалан, моҳона гирифтааст, новобаста аз он истифода мебарад, намебарад, ахири моҳ қатъ мешавад, бояд пул пардохт кунад. Дар ин бора мехостам назари шуморо пурсам, ки чӣ гуна пардохт мешавад. Моҳи аввали соли ҷорӣ дар ҷаласаи васеи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сарвари муаззами миллат супоришҳои қатъӣ дода шудагӣ буд оиди беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ. Тибқи ин супориш, дастури Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, муҳтарам Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар назди Сардори хадамоти алоқа бо фармоиши ҳам гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд, чӣ дар марказ ва чӣ дар минтақаҳои техникии Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрҳо, минтақаҳои назди сарҳадӣ, ки ин гурӯҳи корӣ аз ҷаласаҳои корӣ, гузарондани санҷишҳои техникӣ дар нуқтаҳо ва изгоҳҳои базаҳои техникӣ, базаҳои алоқаи мобилӣ, яъне воситаҳои радиоэлектроникӣ, интиқол, қабули мавҷи барои ташкили алоқаи мобилӣ ва интернет мобилиро ташкил медоданд, гузаронда шуд бо ва муайян намудани сатҳи сифати пасти мавҷҳо таҳқиқ гардид. Илова бар ин, ба тамоми ширкатҳои мобилӣ вобаста шуда буд, ки дар ҳамкорӣ бо хадамоти алоқа ва зерсохторони онҳо нақшаҳои корӣ таъсис доданд. Ина ҳисоботҳое ки ҳаст, мисол, аз тарафи ҷамъияти савдои гӯштаи Вавилон Мобайл вобаста ба баланд бардоштани суръат ва сифати интернет аз моҳи январ то инчунин 278 адад изгоҳҳои базаии замонавии 4G харидорӣ шуд ва имкон дод, ки сатҳу сифати интернетро беҳтар гардонид. Ин як ширкати мобилӣ ва айни замон ин ширкат корҳои оид ба оптимизатсия, яъне беҳтар намудани, баланд бардоштани сатҳу сифати шабакаи мобилӣ, насб намудани изгоҳҳои базавии стандарт, яъне гузариш ба насли 4G LTE, инчунин аз ҷониби ширкати Вавилон бошад, барои баланд бардоштани суръат ва сифати интернет аз технологияи муосири бесими Wi-Fi, WiMAX, LTE истифода намуда, барои тараққӣ додани шабакаҳои телекоммуникатсионӣ диққати махсус дода шуда истодааст. Шумо нахустин ба истилоҳ мақоми давлатӣ ҳастед, ки ҳиммат кардену шарт озод омад, яъне шумо ба назди журналистон омадед. Ин аллакай хеле ҳақ аст. Ин аз он далолат медиҳад, ки воқеан хадамоти алоқа ба журналистҳо таваҷҷӯҳ дорад ва журналистҳо наметарсад. Ман бори дигар хайрмақдам мегӯям командатона ва орзу дорам, ки минбаъд ҳам дари шумо ҳамеша барои журналистҳо боз бошад. Хуб, саволи ман ҳамин аст, саволи ман ҳамин аст, муҳтарам Ҳаққиев. Ҳозир агар дида бошед, як раванди хеле хуб рафта истодааст, шояд хуб аст, шояд вай бошад, ҳамин Wi-Fi бисёр чи аст, харидор пайдо карда. Ба истифода мардум дар хонаҳошон Wi-Fi истифода мебаранд, дар мошиншон истифода мебаранд, яъне дар бисёр ҳамин Wi-Fi бо суръати пеш зиёд истифода мешавад ва яъне ки аз он дигар интернетҳо ҳамин чиз зиёд истифода мешавад. Шумо назартон чи аст? Ягон таҳлиле кардем, ки ҳамин Wi-Fi барои ҷумҳурии мо хубтар аз дигар намуди барои интернет аст ё хайр? Рӯзноманигорон, воситаҳои ахбори омма, намояндагони он, мо ҳамкор ҳастем, чунки мо системаи техникӣ барои иттилоот пешкаш менамоем, ташкил менамоем, онҳо истифода мебаранд. Барои мо дар ҳамкорӣ зич ҳастем ва мо аз ҳурмату иззат мекунем, намеаросем. Масъалае ки гуфтед, Wi-Fi, тибқи қонунгузор ва супориши роҳбари хадамоти алоқа ва талаботи замон, истифодабарии тамоми системаи намуди алоқа, радио, радиорелеӣ, тропосферӣ, маҳворавӣ, хати нахи нурӣ ва дигар системаҳое, ки вуҷуд доранд дар ҷаҳон, аз ҷониби инсон офарида шудааст, бояд истифода барем. Яке аз талаботи қонун ҳаминро мегӯяд, ки баробари алоқаи мобилӣ, интернети мобилӣ ва воситаҳои ёрирасони вай, чуноне ки шумо гуфтед, Wi-Fi, WiMAX, стандартҳои протоколҳои ҷаҳонӣ, мо бояд ки истифодабарии телефони собит, яъне телефони хонагӣ мегӯем, ки ҳеҷ вақт фаромӯш нахоҳем кард ва қонунгузор аз ин мо талаб мекунад. Яъне ки яке аз системаҳое, ки Wi-Fi ва WiMAX истифода мебаранд, ин ба воситаи хати нахи нурӣ, он сифаташ ҳам дуруст ба истифода бурда мешавад ва Нарху навои он нисбат ба мобилӣ, интернети мобилӣ каме фарқ мекунад, хубтар аст, дастрас аст барои истифодабарандагон, барои муштарӣ. Ва нақшаи корӣ вуҷуд дорад, чӣ хеле ки мо дар бораи ширкати Вавилон Мобайл гуфтем, онҳо ҳам системаи WiMAX истифода мебаранд, ҳам Wi-Fi. Яъне ки марҳила ба марҳила аз марказ, ноҳияҳо, вилоятҳо, дар наздикӣ мо худамон ба ноҳияҳои тобеи марказ, ба деҳҳо рафтем. Ҳоло дар реҷаи 4G, насли 4G фаъолият мекунанд дар деҳҳо. Махсусан бо минтақаҳои назди сарҳадиро мо аз назар гузарондем барои баланд бардоштани сатҳу сифат, амалӣ кардани он. Масъалаи ҳамин алоқаи собитӣ, яъне ки алоқаи телефони корӣ, ки мо ҳамарӯза бо он сарукор мебарем, масалан, пайваст шудан ба як нуқтаи дилхоҳ бо як занг задан, масалан, ҳатман бояд ду-се бор занг мезанӣ, баъд пайвастшавӣ мешавад. Ина шумо то чӣ гуна шарҳ медиҳед? Дар натиҷаи донистани анамун рақамҳои коди байни ноҳиявию шаҳриву миллӣ, агар дуруст ва телефони собит фаъол бошад, дар натиҷа проблема агар набошад, агар шумо ягон рақам агар дониста бошед, мо муайян кунем, бо беҳтар мешавад. Масалан, ба ноҳияи Ҷайҳун бисёр мушкил аст тамос гирифтан. Аз куҷо? Аз аз шаҳри Душанбе? Ҳамин нуқтаи корӣ аст. Доим ҳамин аст, масалан, ҳамон партофта мешавад ҳамон алоқа, яъне ки пайвастшавӣ вай мешавад. Шаҳр ба Оҳиста мо ҳамкорӣ кунед, акай бибинед проблема техникӣ. Ташаккур. Ман як пешниҳод доштам доир ба нафақа, нафақаи нафақахӯрон. Як муддат пеш, масалан, ҳамин расонидан ва бурда расонидани нафақаҳои нафақагирон дар зиммаи Почтаи Тоҷик буд, тавассути почталёнҳо бурда мерасониданд. Имрӯз дар деҳот мушкилоти пайдо шуда барои нафақагирон. Аз марказ он дар он ҷо банкоматҳо ва банкҳо ҳаст, 30 километр, 40 километр дуртар дар деҳотҳо нафақахӯрон зиндагӣ мекунанд. Барои як омодарафтанашон ҳамин нисфи пули нафақашон меравад. Меояд, дар банк пул ҳаст ё нест, баъзан ё банкоматҳо кор мекунад, ё ки банкоматҳоро истифода бурданашон намедонад. Ман хоҳиш, пешниҳод дорам, ки агар имкон нест, магар ҳамин функсияи қаблишро ба Почтаи Тоҷик баргардонда диҳанду фақат майлаш дигар ҷойҳо, шаҳрҳо бошад, марказҳо бошад, фақат ҳамун нафақаи нафақагирони деҳот, аз деҳот ҷойҳо, мусафедон ҳамина ҳамин тавассути мисли пештара тавассути почталонҳо бурда расонанд. Ин пешниҳоди ман. Дуюм, ҳамун дар вақти қайдгирӣ ҳамун ройгон аст ё пулакӣ аст аз нав қайдгирӣ? Дар баъзе нуқтаҳое, ки барои ҳамсуҳбатҳоро қайдгирӣ даред, 10 сомон то 20 сомон мегиранд. Ягон суммаи аниқ ҳаст ё нест? Зерсохтори хадамоти алоқа, корхонаи воҳиди давлатии Почтаи Тоҷик фаъолияти хизматрасонии хешро ба аҳолӣ васеъ намудааст ва дар ин 6 моҳаи соли ҷорӣ бисёр корҳои назаррасо ба маблағи 4 341 678 сомонӣ расондааст. Ҳаҷми муросилоти воридотӣ зиёд гаштааст, дар ин бора гап намезанам. Ба диққати шумо расонданӣ ҳастам, ки айни ҳол дар ҳайати корхонаи воҳиди Почтаи Тоҷик чор муассисаи вилоятӣ, 60 марказҳои алоқаи почтаи шаҳриву ноҳиявӣ, 470 шӯъбаҳои алоқаи шаҳриву деҳотӣ фаъолият намуда истодаанд. Шумораи умумии коргарон 905 нафар буда, музди миёнашон ба 700 сомонӣ расидааст. Шумораи аз ин шумораи занон 435 нафар буда, 36 нафараш занони роҳбар мебошанд. Я ба маънои чӣ гуфтаистам, ки ҳанами шакли намуди хизматрасонии муросилоти почта, газету, журналҳо, нафақаву дигар чиро мо амалӣ карда истодаем дар он ҳолате, ки ҳамкорӣ кунанд бо мо ва тибқи қонунгузор. Мо ин масъаларо якчанд маротиба дар назди роҳбарият, дар ҳамкорӣ бо дигар мақомотҳои идораҳои давлатӣ фаъол кардем ва албатта дар назар мегирем. Яъне гузариш ба хизмати электронӣ ҳоли марҳилаи якчанд дароҷи дар 100% бояд дар тамоми ҷумҳурӣ амалӣ гардад. Лекин чӣ хеле ки гуфтам, 470 шӯъбаҳо. Ки яке аз сабабҳои паст шудани хизматрасонии мобилӣ ва пахш нагардидани мавҷҳо ин сохта шудани баландошёнаҳо дар пойтахт ҳастанд. Не, ман хел нагуфтам. Сари ин масъала чӣ гуфтаниҳо доред? Яъне мутобиқ карда шавад бо инфраструктурае, ки мисол агар иншоот сохта шуд, ҳатман бояд ки мутахассиси соҳаи алоқаи барқи мобилӣ, мутахассиси интернет бояд ки дар куҷо кадом истгоҳҳои базавӣ монда шавад. Дар мисол ошёнаи баланд, мисол ма гуфтестам, ҳоли ҳамчун технар, ҳамчун мутахассиси оиди ҳамин насби системаҳо, агар дар баландошёна бошад, аз рӯи ҳисоботову дида, ҳатто дар як фейсбук гуфтанд, ки ихеле бошад, и дар Бурҷи Халифу дар хонаҳои баландошёна чӣ дар алоқа ҳаст. Як бор савол надодем мутахассисои ҳамҷое, ки дар ҳамун баландошёнаҳо дар чанд қабаташ истгоҳҳои базавӣ, системаи вайфай, чӣ қадар технология ҷойгир шудааст. Яъне ки лоҳияи дуруст бифаҳмем, боҳи ҳоли бо тонат гунаҳгор кофтан осон, яъне ки лоҳияро ҳамоҳанг сохтан дар кор. Яъне ки бино ки омад, не, бино ки ҳоли бе охира ман гап занам, гуфти бино ки сохта шуд, бояд масъалаи хати нахи нурӣ, кабельный канализация, системаҳои вуҷуд дар кадом истгоҳ, яъне ки ҳоли бинои баландошёна аз таҳхона сар карда, ошёнаи миёна сар карда ва болои он бояд ки ҳамон спектри базовый стансияҳоро монда шавад, ки дар ҳамон бино, гирди атрофи бино, пушту паси бино бояд алоқа вуҷуд дошта бошад. Системаи сектори алоқаи мобилӣ хайри мутахассисон медонанд, дар ҳолате агар як истгоҳи базавӣ нодуруст пайваст бошад, дар ҳамон минтақа, дар ҳамон минтақаи техникӣ алоқа ҳам сифаташ паст мешавад, ҳам суръати интернет паст мешавад. Ҳаст, ва мешавад, лоиҳаи бузург вуҷуд дорад, бисёр ҳаст, мо иҷо гуфта наметавонем, лекин ин хушбахтии он аст, ки ҳамин мутахассисое, ки лоиҳаро мекунанд, фарзандони арзидаи ҳамин миллату ҳамин